Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ, бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯзаи мо буққаҳои фурӯшиян. Ҳатман видеоро то охир тамошо кунед ва ҳамон дастгирии худро фаромӯш накунед. Дар видеонавор лайки бобигира биҷиқед. Дар канали мо меҳмон бошед, ҳатман подписаться кунед, чунки дар ин канал ҳар рӯз беҳтарин видеоҳо мешавад. Касоне ки ёрдами канали моро мехоҳанд, ин рақамҳо дар рӯи экран. Ҳатман видеоро то охир тамошо кунед. Бародаро, чизе дар шумо маъқулай, ҳатман дар комментария бинависед, мо иншоалло баҳри шумо пешкаш мекунем. Бародаро, ин молбозори Хуросон Уялиай. Ҳатман видеоро то охир тамошо кунед. Бародаро, буққаи алабала ина нақша чанд ка яка? 7000 сомониш. Бозор чанд чика? Бозорда 6500, 6600 чика. Ҳам додагиш нест ха. Он хоздадай. Бародаро, буққаи фурӯшӣ ин нақша чанд каи? 8000 сомониш мега нақша. Бозор чанд чика? Бозорда 6700 чика, додагиш нест 6700. Буққаи зад бародаро. Иша чанд кай яка? Ишам шашним гуфтем, ишам нархам. Ишам 6500 мега бародаро. 5750 сум бозор кай бишай. Бозорда 5750 сум кай. Бародаро, буққаи сиёҳ. Ира чанд шашним гуфтӣ? 6500 мега. 6500 сомон мешага. Бозор чанд чика? 57,5, 5750 сум бозор кай бишай. Бародаро, буққа 5900 нав харидагиша. 5900 нав бозор 5900 харида. Бародаро, буққа ёшай. Ира чанд ҳазор гуфти нақша? 6000. 6000 сомониш мега. Бо савдо меша. Бо савдо меша. Бозор чанд чика? 5,5. Бозорда 5500 чика, додагиш нест 500. Буққачаи сиёҳ. Иша чанд кай яка? Ира 4700 мега. Бозор чанд чика? 42, 43. 4200, 4300 бозор кай бародаро. Надодастш дақиқа. 4200, 4300 бозор кай астш бародаро. Буққа бародаро, буққача. Ира нақша чанд кай? Ира 5 чизам 5 каресем. 5500 мега, бозорда 5000 канд додагиш нест. Буққача. 5500 гуфтай састиш да. Соҳиби буққа. Бозорда 5000 канд надодаст. Бародаро, буққачаи алабала. Ира нақша чанд та яка? Нархи чанда? 4,5 чизам савдо. 4500 мега савдо мешавад. Бозор чанд чика? Бозор 39. Бозорда 3900 чика, агар додагиш нестак бародар. 4500 сомон нархаш. Мо савдомон дига хел буд. Буққаи алабалаи фурӯшӣ. Нархи чанд ка яка? 9000. 9000 сомониш мега. Ин буққаи ёшай оли бародаро. 3 сола. 3 сола ая? 3 сола буққа. 9000 сомониш мега. Бозор чанд чика? 8000. Бозорда 8000 чика, додагиш нест 8000. 8000 надодаст. Бародари буққаи фурӯшӣ. Иш чанд шуда ка? Иша 8,5 ҳазор мега. Бозор чанд чика? Бозорда 7800 чика, додагиш нест. Буққаи калон бехта. Ором ша, ором. Барои дар ютуб канал дорем, барои мо буққаи фурӯшӣ бародаро. Ин зарда нархша чанд гуфти ака? 6000 сомониш мега. Бозор чанд чика? Бозорда 5,5 ҳазор чика, додагиш додагиш нест. 6000 нарх. Буққаи гизала. На бародаро буққаи фурӯшӣ. Чанд чика яка? 7,5 ҳазор сомон чика. 7,5 ҳазор сомон чика. Бозор чанд чика? Бозорда 6,5 ҳазор чика, додагиш нест 6,5 ҳазор. Хай. Аҷоибот. Я ҳаёб намебурд. Бародаро буққаи фурӯшӣ. Не, якам диёр намеяд. Нархи чанд яка? 65 кеш. 6500 сомониш мега нархша. 5,5 макадеста. 5,5 якам кайса сина метиҳаш да 5,5. Нете, ило ило. Хай худои бутиёд. На 5,5 надодаист бародаро. 6,5 ҳазор сомон нархша мега. Буққа бародаро нархша 9000 гуфти яка? Нархша 9000 сомон мега. 9000 сомон савдо мешавад. Ира бозор чанд кард? Бозорда 7000-ш кардан, додагиш нест. 9000 сомон нарх. Дар бозор 7000-ш кардан. Бародаро буққаи калон. Буққаи боқидагӣ тиёра. Нархша чанд каи? 12. 12 000 нархша 12 000 мега. Бозор чанд чикар ака? Бозор 9,5. 9,5 ҳазорш кардан бозор додагиш нест. 12 000 нархаш. 12 000 савдо мешавад. Бародаро буққаи фурӯшӣ 12 000 иша мега, бозор 9,5 ҳазорш кардан, додагиш нест. 12 000 нархаш. Бозорда 9,5 ҳазорш кардан. Буққаи сияҳ. Бародаро буққаи фурӯшӣ 11 000 сомон нархша мега. 11 000 сомон. А 11 бозор чанд чика? 9,5? Бозорда 9,5 ҳазорш кан додагиш нест. Буққаи сияҳи калон. 9,5 ҳазор сомонш кан додагиш нест. Я ҳаёб намебурд. Бародаро буққаи фурӯшӣ. Не, якам диёр намеяд. Нархи чанд яка? 65 кеш. 6500 сомониш мега нархша. 5,5 макадеста. 5,5 якам кайса сина метиҳаш да 5,5. Нете, ило ило. Хай худои бутиёд. На 5,5 надодаист бародаро. 6,5 ҳазор сомон нархша мега. Барои дар ютуб канал дорем, барои мо буққаи фурӯшӣ бародаро. Ин зарда нархша чанд гуфти ака? 6000 сомониш мега. Бозор чанд чика? Бозорда 5,5 ҳазор чика, додагиш додагиш нест. 6000 нарх. Буққаи гизала. Бародаро буққаи фурӯшӣ 12 000 иша мега, бозор 9,5 ҳазорш кардан, додагиш нест. 12 000 нархаш. Бозорда 9,5 ҳазорш кардан. Буққаи сияҳ. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ, бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯзаи мо буққаҳои фурӯшиям. Ҳатман видеоро то охир тамошо кунед ва ҳамон дастгирии худро фаромӯш накунед. Дар видеонавор лайки бобигира биҷиқед. Дар канали мо меҳмон бошед, ҳатман подписаться кунед, чунки дар ин канал ҳар рӯз беҳтарин видеоҳо мешавад. Касоне ки ёрдами канали моро мехоҳанд, ин рақамҳо дар рӯи экран. Ҳатман видеоро то охир тамошо кунед. Бародаро, чизе дар шумо маъқулай, ҳатман дар комментария бинависед, мо иншоалло баҳри шумо пешкаш мекунем. Бародаро, ин молбозори Хуросон Уялиай. Ҳатман видеоро то охир.